салом дӯстонам, умедворам хонаводу шод ҳастед. Ман имрӯз влоги худро сар мекунам аз тайёр кардани دنیا سلام و علیکم سلام دنیا جان خوش اومده. شما چه خیلی سلامتیاتون هست. شو کدوم خدا گشتیم اینجا. شما چه خیلی پیش روی و چه خیلی رحمت داره دستگیری. من همیجا گفتم که از کمتر افیر کنم که بعد دیرتر شود نمیشود. گفتم کمتر که صحبت کنم بخیزم با از پای کاربار زندگی نصیب باشه. سنر خوش اومده تون. والله میارزو سلام و علیکم السلام خواهر جان خوش اومده. شما چه خیلی سلامتیاتون چه خیلی. دنیا علیکم سلام والله میارزو میگم نویسم. سر افیر ده ماهی بیریا نشان داده دویده آمدم نکریزه داری. ماهی بیریا ندیده هم حفظش شود. ما گناهکار میشم دیم. اشخانه خواهران سلام افیر میمونم کارم کردن میگیرم و علیکم سلام خوش اومدید. مایلش رحمت برای دستگیری ولی دیوم لایک موندم سلام و علیکم سلام ولی جان شما چه خیلی سلامتیاتون ناز مفتونه جان شما ناز سلامتیاتون ناز مرزو رحمت ناز شما چه خیلی خدا با شکر ما هم ناز رحمت اشخانه خواهران همه کسا نازین شکرانه الله ما هم ناز گشتیم. الله مرزو دنیا سلام خوبین اشخانه مانده نباشین رحمت الله مرزو اشخانه خوبه ولی کدکان کدک جان سازی کلین سازگی خدا جان سازی کلین سازه که من خدا گرفته باشه یا که الله آرزوی خدا گرفته باشه. من نیاز نه چی من جدا پرسیده خواهد همون ناز رحمت ولی جان شما چه خیلی کدکان ناز اشخانه شکر ناز باشه کلیش سلام اپا خواهر و علیکم سلام کلیش جان خوش اومدید. شما چه خیلی سلامتیاتون ناز اشخانه رحمت الله آرزو ناز الله آرزو رحمت خدا جان چه خیلی خوبین سازه کلینتون خوب نمیکند خا کلیش لایک موندیم رحمت برای لایک دخترا ولی و علیکم سلام کلیش سازی اما دخترتون کلمه کنم وقتی گفتم ای خیام بو من نبرات میدم بچه که داماد ناز گفتن کلی ناز گفتم من داماد ناز فهمیدم. والله میارزو چهارم لایک موندم رحمت دخترو برای لایک سرم درد کردی صداس اتینا که دردش ساز نشد از جدا
мон бозӣ кунад худаҷон. Клешсоз раҳмат. Вай меорзу апаи Гулиҷон чӣ хеле? Апаи Гулиҷон. Ки буда? Клеш раҳмат. Шумо чуту бачаҳо наз? Ҳоло меорзу худо умра киша дароз кунад. Мегӯяд гир барор берун, берун хунук. Берун хунук тарафҳои шумо? Бис бо тарафҳои мо гармад. Салом ба ҳама. Моҳи шарифи Рамазон муборак ба ҳама. Ва алайкум салом Асмоаҷон. Раҳмат ба шумо низ муборак бошад. Билол. Ассалому алайкум ҳама каса назен. Хубен, ман подписчики нав. Ва алайкум салом Билолҷон. Хуш омадед хоҳарҷон. Раҳмат барои дастгирӣ. Зайнаб ассалому алайкум. Панҷум лайк. Ва алайкум салом Зайнабҷон. Раҳмат барои лайк. Билол Асмоа раҳмат. Шумода муборак бошад. Клеш ҳама каса саломат боше. Духтарои группа нестан ку? Оно ози хобан Зайнабҷон. Олами орзу раҳмат. Наз апаи Гулиҷон. Гаштен бозӣ карда бачаҳо. Ки апаи Гулӣ ки бошанаку? Олами орзу апаи Гулӣ ном дорад? Неа. Вале ғафс бешон ягон магазин тамошо барош. Рост гуфте. Набир 6 лайк. Салом апа. Ва алайкум салом. Раҳмат барои лайк. Ой, ман ключ дода наметонам. Ман танҳо пагоҳ ключ дода метонам. Ё ин ки ҳамин бега ё пагоҳ. Барои ки телефони бачаам биёяд рӯзи якшанбе худо хоҳад ключ метиҳам. Ҳамаро ключ метиҳам. Олами орзу ман ҳаминҷаам ку аз группа. Бале ин кас Мафтуна ҳаста. Баъд ном эфир суҳбат бо духтарои зану буд ку. Вали зинда Зайнабҷони апашсози. Зайнаб дӯстон ҳаматонда раҳмат. Саломат бошед Зайнабҷон. Олами бофтаниҳо салом алейкум. Ва алейкум салом. Олами бофтаниҳо хуш омадед. Шумо чӣ хел? Саломатиётон нағз? Клеш саломатӣ нағз? Охи апаи орзу Зайнаб апаҷони валӣ нағзе фарзандо тинҷа иншаллоҳ. Ошхонаи хоҳарам мо ҳаминҷаҳам. Ман гуфтам ку ин кас ҳаминҷа. Билол шумо кадом шаҳр дадмика? Ман Новосибирск докиҷон хоҳарҷон. Меорзу ви о инаша барам бо дута калонашам бар мегӯяд акнун ба ёрам барам ан акнун харида бинед. Мечаспам ба инаш ин ба мечаспад инаш ин ба мечаспад маҷбур бад мехаред охе. Ями гап занам нахост сулфаи ман биёяд. Зайнаб хоҳарон салом назен меҳмон шавен лайкати. Наход хоҳарон набошанд шумо ба. Вале шукронаи Аллоҳ мешавад хоҳараки гулам. Меорзу раҳмат наз Гулиҷон. Клеш ҳа наз бошад. Разили чени салом шумо чӣ хел? Монда нашавед. Ва алейкум салом раҳмат. Мо наз. Лекин ном эфир суҳбат бо занон бо духтарон. Олами орзу олами бофтанӣ салом апаҷон. Духтарон чӯ ман гап занам қуртуқо мехӯрад. То ба эфир кунам ба сулфида истама наз. имрӯз эфира як аз беруно кунам гуфтам бо сарам дард кард истодаст хушам наомад рости гап ҳоли бо нав ки бача мактаб сел кардам ҳоли кором накарда. Баъд гуфтам ки биё вай накунам берун наравам. Хайр берун асосан ман рафтанӣ нестам рости барои ҳамин эфир шуда як равам гуфтам ки бо хай эфира ҳавои тоза бикунам дарахтое бинем канин ягон сабзӣ шудааст ё не замино китики ӯ ҷангал пеш хона аст он тарафтар ки хай бо хуш надод как всегда ранги ҳаррӯзаам хел ман берун мебинам хушам намебиёд всё равно. Олами орзу олами бофтанӣ салом апаҷон Асмоа. Майли ҳамада барори кору чахчах апаҳо хоҳарон модарони азиз
майлаш раҳмат аст мояҷон, бо биёед барори кор шумо ба раҳмат. Ғуломи Орзу, гап назанед, дам гиред, эфирда мо гап мезанем. Ози бо хаб кунам мебинам ки ҳеҷ кас намондааст, чанд одам мондааст тамом, чанд кас дигар касо рафтям. Барои ҳамин дар шумо ҳоли барф не клешҷон, ин плейлист гӯ, ин давраи зимистона, худо ба шукр мо ба офтоб. Ғуломи Орзу, ҳо апаҷон, дар мо боронак, ҳаво хунук. Не, мо ба чӣ? Мо ба офтоб. Имрӯз боби берунбироию ман як одами беҳуштия ростига. Вале э мода мегӯм барф боридестай. Бешӯхӣ? шумо куҷо будед киҷон, валиҷон? Куҷо ба зиндагӣ мекарде? Ман фақат мепурсам, бо ахотира мебро бахшиштия духтаро Васток. Салом ба ҳама. Апаҷони Адимика созем. Ваалейкум салом Вастокҷон. Мо наз, раҳмат, шумо наз, ниниҷон наз, акаҷонаш наз. Наз гаште. Рамшод ҳафтум лайк. Ассалому алайкум апаҷон. Ваалейкум салом Рамшодҷон, раҳмат барои лайк, хуш омадед. шумо чӣ хел, саломатиётон наз? Рамшод созен хубен ҳама каса? Худо ба шукр мо ҳам наз. шумо чӣ хел? клеш вай валиҷон, дар кадом шаҳр шумо? вали Рамшод сози ховарҷон, дар кадом шаҳр? Бешӯхӣ ман ҳайрон шудам. наход ҳолиам барф бошад. рост агар ҳамин сулфем сахт гирад ку духтаро ба худтон гап зада местетон дия. канин су дар тула. шумо дар тула? тула. ё тавба. Аз Сибирам гузарондагӣ ба ҷои мо Сибиру хай худо ба шукр рози офтобу ва ганда будаст бо ман. хай худо ба шукр гӯям, инҷоя ман инҷои ношукрӣ карда меистам, не шукрона. Рамшод шукри худо соз, раҳмат апаҷон. фарзандотон созанд, худо ба шукр наз, раҳмат Рамшодҷон. шумо чӣ хел, фарзанду наз? клеш ҳа уҷа хунук ба худо аҷоиб будаст ку валиҷоне буроя онҷа. ман ҳамин Новосибирска иқа ба ганда барои ҳамин барфаш зиёд гуфта ганда мебинам, мегӯям не худо ба шукре бо тоба бо инам гандаша фаҳмидам. Васток 8 лайк. чӣ ба лайко кам? Намедонам Вастокҷон. ягон кас ҳоли ранги худам аз хотираш баромадагӣ вале баъдтар мезанад я ба фикрам. Рамшод наз, раҳмат апай, вале шумо созед. Билол ман дар Калуга дина барфи тар борида буд, тула мода наздик. вай худо, тобистонам омаду. Рамшод доимо соз бошед апаҷон, раҳмат. шумо ҳам инчунин. Абубакр ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. ва алайкум салом Абубакр хоҳарҷон, хуш омадед. раҳмат духтаро, ҳама каса хуш омадед. раҳмат барои дастгирӣ. клеш моҳон худо хоҳад картошка медорем баъд Рамазон. баъди Рамазон картошка. шумо ҳавлӣ ба клеша? Абубакр ассалому алайкум раҳматуллоҳ. апа валиҷон ҳам шукрони Аллоҳ мешавад хоҳарки гулам дар таги айдиё ларзида. бешӯхӣ, вай худо, чӣ хел ганда будааст ҷои шумо. ман ҳамин барфи Новосибирска иқа ношукрӣ кардаме. Рамшод раҳмат апаҷон, клеш мекорем. ман маъноша фаҳмидаму, лекин барои чӣ намедонам, чӣ ба дуруст нахондам. вали Абубакрҷон, сози ховарҷон, чӣ ҳол дорӣ ҷоно? Рамшод доимо наз бошед апай, вали клеш ҳа ҳавлӣ наз, ҳавлӣ аммо ҳавлиам қа наз мебинам рости гап. ҳавлӣ бо чияш наз ки ҳамин ягон хӯрок, ягон нонреза, ягон чиза бурда, ягон тарафа, ягон мусичаҳо ба ягон пишак, ягон чизо ба дода метавонӣ. иҷеба не. ҳамин ба асосан дилам зиқ. ман ҳавлия наз мебинам ҳаминқадр. Рамшод отоплени куштагими апай вали Абубакр моҳонам ҳавлия наз. ба худо ман ҳавлиам қа наз мебинам ки ҳамин тобистон бай будем
тобистон горналтаст ки ҳавлиба будем, аммо чиам қаназ боду ҳавои горналтаст ки ранги боду ҳавои Тоҷикистон хунуктар ҳаст росту барфаш зиёд мешавад, лекин ранги инҷо не, вай боду ҳавош тамоман тозаи хушрӯ. уҷа ҷои вай ку ҷои одамо масалан дамгирӣ мераванд ку аз Россия, ҷои навз унҷа. 14 сол шуд дар Россия ҳавлӣ, 14 сол, вай бисмилло. Хай навз барори кор. мо 2 сол шуд. Худо ба шукр аминашон. Абубакр биёен пеши ман, ҳавлиба мегардем, зиқ намешем. Шумо куҷо ба гуфте вай ба ҳозир тулла нею куҷо ба боло ба гум кардам. Майлаш раҳмат хоҳарҷон. رم شد هم فهمو نرگیزه سلام و علیکم سلام نرگیزه جان شما ناز سلامتیتون ناز سلمان جان ناز بچه ناز کلیش انی موهانم گاز گاز حولی با گاز همو ویم گرنالتا اسکیم حولی با گاز بود گازو اتپلینی هایم گاز بود خودشون اکیم تابستانم در کش را میگیرونن میکشن فرقش نه тобистон вақти об гарм кунӣ ба дар мегирондан яке хонаям гарм мешуд гуфт ба мо гарм мешудем гуфтем тез богашта кушем рамшод ман рафтам апаҷон бачама хобона бо меом майлаш рамшодҷон барори кор клеш не ки 16 сол шудагӣ омадагим ба 16 сол хай ам шумо значит апа мешуда бошед ман ба вақтои пеш омадагӣ боше. Абубакр мо дар шаҳри Уфа райони Белорецк мо дар худи Новосибирск ҷон Абубакр ҷон валӣ Рамшод дар як рӯз чанд бор кӯдакта хоб мекунӣ клеш хоҳем мекушем амхе бошад нас клеш сиду баҳа не всё равно чӣ будед хоҳарҷон будед рост гуфтам хоҳар гуфтагем дуруст рамшод 2 бор апаи валӣ 2 бор ози чанд вақта гуфте рамшод ҷон кӯдакчато рамшод 5 минута хоб медад апаи валӣ билол клеш офаринтон зиқ намешавед кас ба фикрам одат карданд я ин падару модари манам дар солҳои пеш омадагӣ ҳамиҷоба намедонам 17 озир кани 18 сол шуд худо ба шукр ҳамиҷоба ноям ҳами тарафҳои Россия мо пеши амно гуфта омадем акудия 8 моҳа гуфта будеда дина чихе навз кӯдаки майда клеш қамон 2 бор хоравеша мегӯям 5 минут ҳозира бача омихел вале кам хоб онум худаш хоб кунад мо худаш хоб кунад кам хобону шумо худаш хоб кунад мегӯянд валиҷон клеш Россия бояд медал медод баъд ягон документ доред охи документи чӣ доред паспорт хай медалаш ба худаш насиб кунад ако ҳамун медалаш дар кунед леки ҳамун паспорту ҳам документотун дуруст аст охи вай 100 сол гардед ки медал наместиҳад ки ҳам документҳое ки барои худи мо зарур аст ҳамуно бошад меша дорам назам документон бошад шуд рамшод хобаш гирад гирия мекунад апаи вале кӯдаки майда хобаш гирад гирия билол адми шумо паспорти Россия доред не билол хоҳарҷон ман паспорти Россия надорам моли ман 5 сола дорам кӯдакоба медал метиҳанд ку хай кӯдакоба барои мактабу вай агане худумо масалан ози ҳами ранги ман боше хай хонаба шинед зиндагии худатон кути хай 100 сола макуне хай 10 сол шинед 20 сол шинед ки дар шумо вай метиҳад чӣ
охи медал хай майлаш ягон корхонаи давлатӣ ба кор кунӣ бачаҳо ягон машқу мактабу исту хонану пешқадам бошанд майлаш медал яке худам бакҷо охи вале ин ношикришон кади медалшон ҳичи натанон яке ғам натанад ростя ошхона эки хӯрдан хоҳад яке хӯрдан хоҳад яке хӯрдан хоҳад вале кӯдаки майда фақат кораш гирияд диловар салом 11 лайка мондам мерам акнун ва диловарҷон ваалейкум салом раҳмат барои лайк шумо серкор шудагӣ ба фикра ман клеш 2014 ба гирифтагӣ назам документшо дошта бошед наз вале диловар сози ҷоном киҷо мерай ҳама каса пурсия куҷо мере диловарҷон ошхонакам таваллуд шаванд метиҳанд кӯдако ба агар гражданин бошад ҳамин таваллуд шаванд чӣ метиҳанд медал метиҳанд барои таваллуд шуданашон ҳамо ихе коро ба сару гуфти гап сару кӯҳ нарафтем сари чӣ нарафтем мегӯям ку ҳам хеле эннее апаш мерам мистем дигар шумо созе немистам дигар шумо созе барои чӣ мерам дигар немистам шумо чӣ хел мо наз раҳмат шумо наз саломатиятон наз ҳо медали ҳамин ҷара метиҳанд бешӯхӣ киҷо мафтунаҷон шумо ҳаминҷа таваллуд кардагӣ духтарчаи майдакитону ба фикрам охи ҳаминҷа таваллуд карде ҳардеш ё ки бачатона майдаку абубак рост мегӯям апаҷонӣ вале намедонам чӣ гап мешуда бошад одамо бедокумент душвор шуд бо не медал шӯху караму дар боло гуфтанд шӯхӣ кардаму дар боло гуфтанд ки сиқ надодед гуфтам нефаҳмидам ки шӯхӣ лекин гуфта истодам ки 100 сол гузарад ки худум ба медал наметиҳанд ино вай одами хонда бошем 1000 сол дар Тоҷикистон хонда бошем ки дар инҷа хондагиш масалан русӣ хондагӣ нестем ку мисол ҳичи ҳамаи нам документ дошта бошӣ гуфти гапо шуд вале ҳичи наметавон бо ин қонуна кӣ буроварда ин медала киҷо мафтуна вале бинем вале ҷо мегӯянд ки бо ин қонуна кӣ буроварда ҳардушам расистски диан мафтунаҷон диловар таваллуди шумо чанде ой диловарҷон шумо наз саломатиятон наз мо шиноси пештар будему ман 10 мегуфтам ман таваллудам киҷон 83 ман 40 соламам пир диловарҷон билол не наметавон шӯхӣ дорад ранге намедонам ҳамин кас ба додан ба фикрам абубакр чӣ хеле медал метавон яктаи дигар кунум ана яктаи дигар барои медал шуда кардан дар кор клеш капитал додагӣ шуд ман намедонам ин кас ба медал додааст-ку сумайя салом созен ҳама каса ваалейкум салом сумайяҷон мо наз раҳмат шумо наз ошхонаи хоҳарон занҳо ба наметиҳанд ҳичи хай занҳо ба нене ки ҳама кӯдако ба додиан аст-ку Санкт Петербургда метиҳанд чӣ хи наст-ку азиза ассалому алайкум ва алайкум салом азизаҷон хуш омадед шумо чӣ хел наз саломатиётон наз диловар охи ман пурса наз намебинам ранги худам буде ки ҷон диловарҷон не ман гуфтам охи шумо хоҳари деринаи худамо гуфтам дия клеш бачам 12 сола шудагӣ дуюм бачам 4 сола дута бошад кунед агане барои медал бо 4 сола будааст как раз ҳоли ёше шумо дунё воҳ чил нагӯед ҳоли қариб чил шудам ку
ягон рӯз Насиб акун медалашона сёмка карда парту макуда. Ҳа, дидею хеле хе. Манам оз дилам ба гузашт киям хе гуфта. Яку ҳеҷ кас ки бовар накард, худо ба шукри ютуб як сёмка карда мепартиданам. Не бас худо ба шукр. Ду фарзанд доре, не кунед якте дигар бо худатон чанд сол шуд дар Россия будагед, чи дар Россия хеле вай ку чи охи се фарзанд бошад, серфарзанд чӣ қадар ваё дорад, фоидаҳо дорад. бояд дар вақташ мекардед. блок и 10 сола шудак. блок ки 10 сола шудак? Ки 10 сола шудак? Ҳа, духтарам ки ҷон, вали ҷон. Ҳама и вай надидаму чия торта надидаму бома мегум ки чихе дар инҷа он кас 10 сола нанавишту. Не ха кунед клеш ҷон, охе шумо ҳоли ёш ба худо. барои чӣ вай ози гуфтам ку бо Россия ба ин се фарзанд дошта бошед чӣ қадар бона аст. Абубакр ҳичи хок фоида надорад. се фарзанд дорам 9000 мегирам. Надорад. се фарзанд дорам 9000 мегирем. хай ҳамуд Абубакрҷон 9000 шумо мегиред ки се фарзанд доре. бо се фарзанд надоштагӣ ҳамун 1000 намегирам. нағз кунам хеле бо хай бо як не бо масалан барои бисёр чизо ку ҳамин мактаб ягон чи ягон намедонам чиё мешавад мега ки касе се фарзанд дошта бошад документоша чӣ кунад се фарзанд дошта инту ҳам хелиё диям барои ваяш нас хай уқаям дастгириям несту хай буд диям. баъд намедонам гуфтан ки ҳамин пули свету ваёам барои серфарзандо кам мекунанд. хай мо серфарзанд нею ростига бо мактаб бепулу ҳамин хай апаҷон тел беста ман кору кунам майлаш раҳмат Зайнабҷон клеш ҳа манам мегирам вали духтари мани моҳи марта 10 сола шудак. ҳа духтари шумо баробари духтари ман будаст валиҷон клеш ҳар душба мегиред ҳар душба якҷоя 9000 хай клешҷон гап байни худумоям Тоҷикистон ва ҳамун 1000 шам наметиҳад ку бо инҷа бо ҳарчи хай аз ҳичи ҳарчи мегӯям ман ҳар моҳ хурдин ба 7000 мегирам нағз ку мактаб бепулҳан Исмояпай вали шумо чанд солаен Шӯраҷон ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Апаҷон созем хубем. Ва алайкум салом хоҳарҷон Шӯраҷон мо соз раҳмат шумо чӣ хел саломатиётон нағз. Ман мурғи саҳар бори ҳамаи аз хуб бедор кардама. Абубакр майда бу духтарам 20000 мегирифтем. пули коммунальни нимша мегиранд. ҳанами хела хайб ами хелам нағз ку мисол аз ҳичи ам бошад як бо вай мекунад ку масалан ҳар моҳ қатра қатра борон шавад 100 барг чун ман ҳоли ёш нав 34 сола шудам. ҳоли шумо ёш Шӯраҷон апай вали созед хубед фарзандо хубан апаҷоном саломатитон хуб. Шӯраҷон 12 лайк раҳмат Шӯраҷон ошхона ҳа рост гуфте Тоҷикистон ба ҳич нест. бале Тоҷикистон ба ҳичи наметиҳад бо ҳамиҷа ба хай ҳами бо ваяш нағз кунам хеле барои кӯдако бо дастгирӣ вали Шӯраҷон сози ховарҷон чӣ ҳол дорӣ ҷонам хай Тоҷикистон ба боши ҳами якта дута кӯдак кунӣ вай бо инҷа ба ҳамин сета бошад агар ба ҷои дута якта дута бо нағзтар не хай худо ба шукру ҳамин дуташ хай моям ба басуне ки вапше мегӯем де одамоне ки чанд сол ҳаминҷа будед гуфтам хавли мо нав ку Шӯраҷон ҳа хубем иншалло дунё ман дорам сертификати многодетных семья ягон фоидаша надидосем. охи шумо ягон мумкин ягон ҷо пешниҳод накарда бошед ми намедонам ростига созам не ман намедонам манам многодетни нестам оне ки ман ҳами хел мефаҳмам де
شوهرجان سازم اپا جان خوبیم انشالله الهی ساز باشد همه وقت شوهرجان آشخانه ابوبکر خواهر کودکتون چند ساله کلش ها ویروس بنه که امسال رست دادن ها هم خیلی منم فهمیدم خیلی شوهرجان سلام اپای دنیا سازت خوبه اپا دنیا علیکم سلام و چه شوهرجان و علیکم سلام با این که زن شوهرجان نباشه این تلفن شوهرشون نباشه ابوبکر ошхона калони синфи чорум дуюмгим синфи як майдаҳаким 3 сола ҳа умрушон дароз шавад худоҷон шӯҳраҷон апаҷон мегӯянд просто 13 лайк салому алайкум ва алайкум салом фарзандҷон шумо нағз саломатиётон нағз раҳмат барои лайк کانی 15 کسا لایک خیلی میموندید نصب میشد خیلی با اختیارتون شوهرجان اپای ولاگ من اوبورگی کلون کروسیم تیلا میمونم خونده مایلش برای کار شوهرجان کلیش давид бояд тияд многодетный отдельно метияд кас мумкин вай надонанд я оли роҳша бисёр роҳҳо дорад мегӯянд бояд ҳамин документоша сарфаҳм рави агар бисёр фоидаҳо дорад мегӯянд шӯҳраҷонҳо то пешина коро макунам апаҷон ҳа барори кор шӯҳраҷон барори кор шумо ба ошхона ҳа беҳтарин ку медодиянд ба ҳар ҳол ку то чанд солагиша медода бошанд 7 солагӣ бошад ё 3 солагӣ ё 7 солагӣ намедонам рости гап просто раҳмат апаҷон шумо чӣ хел ман аз раҳмат шумо ҳаматона аз хоб бедор кардам саҳар катиянд шӯҳраҷон салом апаҷони фарзона созед хубед валиҷон блог ҳози меҳмоно кадомиш резаша мекушоем не худо нигаҳ дорад и барои тамошо занако духтарако бо резаото нашикана ино пластмассӣ ҳамаи ин чизо просто салом раҳмат гулчеҳраҷон шумо чӣ хел абубакр то 2 солагиша 20 000 мегирифтем баъди 2 солагӣ 9 000 шуд шумо аввал 20 000 гирифтагед ки баъд 9 000 мегӯед ки кам бо ман фикр кардам ки ҳамин 20 000 ҳардушон ба анохе хай назбу клеш хоҳари ман 5 сола дорад мегирад 9 000 ҳоле мегирифтанд я то мумкин 7 солагиш мумкин бошад я то мактаб хонша бошад абубакр рост гуфте апаи валиҷон хоҳаронҳо бисёр многодетниҳо ба пособияҳо мфс баравен ҳамаша мефаҳмонад мфс ман пештар мехондам ҳава фмс неохе шӯҳраҷон мо хуб ҳастем шӯҳраҷон апаи фарзона иншаллоҳ клеш давидаанд дар кор рафта дидан дар кор як просто нағз бошед нағз ку ба ҳар ҳоле ки хонаи худатон бошад мерасад барои зиндагӣ хай нағз хай барои ҳамин як ҳич набошад барои ҳамин худи кӯдако хай ягон гуфти духтари ман аст ки чӣ ягон вкусняшки ягон чизи вай ҳар рӯз духтари ман вкусняшки хай ягон чизи масалан магазин сари дасти бача ягон хурсанди бачаҳо хай ягон чиз мешавад ку чи масалан дар корам набошад ки хай ягон чизак мешавад всё равно барои бачаҳо пул дар корӣ нест недия ҳамин бошад агар бо нақстар бо чӣ қадар бошад бо нақстар абубакр ҳози барои лес даводав кардем бояд лестиян ошхонаи хоҳаронҳо бо заминам метиян нағз бо заминам тиян
пул кам намешавад. Ростия пул дар назари одам кам намешавад. Чӣ қадаре бошаду бошад ҳеҷ гап надорад. Бепул суханат асар надорад, ҳоле ки дидори саг надорад гуфта ҳамин пул бошад агар ҳаст. Абубакр замин бам очрат ба мондагӣ намедонам ако. Ин лес ҷудо, замин ҷудо ё ин ки ҳамон лес ҳамон замин. ё ин ки замин бо ягон ҷои дигар ба то бошаду бошад. Ростия бошаду бошад. ҳамон замин нағз буд баймечану буд масалан чанд сум кимчи пул медодану дуюм фарзанд ба чӣ қадару, якум фарзанд ба чӣ қадару, сеюм фарзанд ба чӣ қадару гуфтаам. Хеле нафаҳмидагиам хеле гапҳои ё хай. Саидумар Фозил хонум ассалому алайкум апаҷон, саломатитон созай. Ва алайкум салом. Шумо модари Саидумар ба фикрама. хуш омадед. Мо нағз раҳмат. Шумо чӣ хел хоҳарҷон, саломатиётон нағз? Абубакр не лес барои хона кардан чӯб метиҳанд. Алис чӯб мегиреда? Форат чӯбе мегирӣ, на форат ҷошта меспори пулша мегирӣ. Аҷаб кору боре, нағз ба худо. Мана многодетная мамачка, алҳамдулиллаҳ. Омадан. Диде гап дар бораи ана ҳамин кас рафт доста буд, омадан. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. хоҳарҷон хуш омадед. Ана гап дар бораи шумо рафт доста будия? Многодетная мамочка, чӣ хеле пособиҳо дорад, чӣ хеле гуфта гап зада будем. Вале майли майқа хоб мекунам бо вай худо майлаш хоби хуш валиҷон. Хоб равед, хоби хуш. Духтаро манам ҳамин аз саҳар мехезам ку анам хеле хоболуд лекин мафтуна. Гуфтам ку ман шаб хо нарафтам. Ман шаб тамоман хай рости гап ба соати 5 хо рафтам. Тамоман миҷа назадам. ҳамин хеле ҳоли барои саҳар тайёри дидагӣ набудам. Аввал сахт хоб омад. Як балу карда худма хеле доштам ки хобам набарад гуфта ки ҳамин хеле хоб парид. Баъд дигар то саҳара ба соати 5 хо рафтам. Хай хестам дигар хоб нарафтам. Хай рафтам кухни тайёрӣ дидам барои саҳар. баъд аз саҳархӯрӣ хо рафтам. Ошхона инаша нафаҳмидам. Абубакр ҳамин эфирҳо даромадан гирем бисёр чизое мефаҳмем. бовар кунед ки ҷон модари Абубакрҷон, ман худам ку манами бисёр чиза аз ҳамин эфирҳо фаҳмидам. ҳамин эфир байни занако ку нағз бу. Як дунё дида мешавед, ҷаҳонбиният васеъ мешавад. нағз. Ман тамоман мана соли гузашта ози ана ҳамин сентябр буд ё ки август. То ҳамин августи гузаштая ман ютуб даром ихе кунам ақлам тамоман намегирифт. Лекин канал доштам. Ана гап дар сари он ки лекин канал доштам. Канали чӣ хел доштам хай? Канала ҳамин хел чӣ хеле ки дар як видеом гуфтагӣ будам ку ҳамин хел бачаам гирифта дар чӣ партофтагӣ буд канал дар ҳамон охи ютуб. Ман ягон чӣ мепартофтам тамом 9 та лайк доштам. Хешута боро 9 кас 10 кас агар ки якта лайкум аз 9 та кам мешуд телефон мекардам ё ки телефон мекардам ё ки телефон мекардам. Кадомотон лайк намондетон? Лайк 9 та нашудааст. ҳамин хел ку ҳамин хел ақлам ихе ҷаҳонбинӣ васеъ набуд дигар бо даруни ютуб баъд даромадам ки эҳа одамоя бину, занакоя бину. ютуб як ҷаҳони васеъ доштааст бо канин анами хел нағз ба худо духтаро бо байни худумон масалан суҳбат мекунем бо нағз клеш ҳама ҷо району ҳар хел ошхона охир хоба занен ин ютуб кати касал мешед. Охир хоба занен ин ютуб кати касал мешед. Рост гуфтед. Клеш касалам мекунад лекин ин ютуб клеш. Ин шаб эфир гаштам қариб аз саҳар мондам.
видео слайм. Ассалому алайкум ба ҳама 14 лайк аз ман неки такси даём. Валайкум салом хоҳарҷон, хуш омадед. Раҳмат барои лайк. барори кор шумо ба Саид Умарназ раҳмат апаҷон. Шумо дар эфиротон ба як бор иштирок мекунам. Бале ман модари Саид Умар. Танҳо як бор иштирок мекунед? Не ҳар рӯз иштирок кунед. Акоха гап мезанем, чахчах мекунем. Занако инҷа танҳо занако. ҳамун подписатсию зангулачаи зер кард мекай ки эфир шава ҳар рӯзи биё як чақчақу. Зайнаб Нугадетни валайкум салом. Нағзен на видеотон дидам то охир ша беҳтарин клеш 5 сола доштагӣ бошед намегиред пасобия мегӯянд клеш. Абубакр метиянд мода 7000 метиянд 5 сола ба ҳар куҷо бо ҳамин қонуни қоидаи худи ҳамун районшо мебурорад. Чӣ дия як хел районо мумкин фиребгар бошанд. одамои фиреб карда наметиянд мумкин. Саид Умар апаҷон номатон чӣ? Апаҷон фарзандот чанд нафар доред? фарҷон ман худо ба шукр 2 фарзанд дорам, як духтару як писар. номам Гулзода. клеш ҳа нағз дия тия ҳан тия нағз дия. гуфтам ку пул камӣ надорад. Билол пасобия аз 1 сола то 3 ҳаст. аз 3 то 7 солара метан. бо Путин қонуни нав бировард ки то 16 солара тиен. Путин амак молодец ку. бобои Путин мо нахо бо то 16 сола хай нағз. духтари ман 5 солае мегирад, бачам 7 солае мегирад. нағз ку. таваллудтон чанд апа? Таваллуди ман 83. ҳа ҳамин хел. як тарафи сари ман дард дорад дия бахтова. чанд вақт пештар бисёр дард мекард. ози бо чанд нағз шудагӣ буд бо ба дард шудааст. имшаб парацетамол хӯрдам, фоида накард. бо чӣ хӯрдам? ибупрофен. ин рӯз хӯрдам ин саҳар, бо фоида накард. чота. Билол бачам 25000 пенса мегирад. бо много детная алҳамдулиллаҳ. 30 лайк апаҷон раҳмат, хоҳарҷон раҳмат. 30 лайк аз куҷо шуд? 30 лайк дорам ман. салому алайкум дӯстони азиз. ваалайкум салом казанҷон, хуш омадед. шумо нағз, саломатиятон нағз. Абубакр апаҷон сардарда нагем ки бовар кунӣ ҳамин сардард чизи гандаки ҳамин занако ба одат шуда мондагӣ. Билол бо занакои ҳомиладор 6350 тиен гуфт то таваллуд карда. хай зиндагишона хай масалан ихеда занако хай шӯёшон кор кунану лекин занако ҳамун ҳисоб ягон чизи даркориёшона ягон ваёшона хай кор накардам, хеле аз шаварошон пул нагирифтам, хеле гарда меша. баъд ба ҳазур бо бекор мешанд я он ваё урсакомо бо алкашош бисёр нашава. ҳам хел хӯрда хоб меравем гуфта дупо боло. клеш вай 8 сола то 16 сола барои занакои бешуба метиҳад аз моҳи июл. ха. Билол ба ҳамаи мактабхонора 10,000 метиҳанд августа иншаллоҳ. нағз будааст. клеш шавҳараш набудагӣ ба ҳа орзу манам телам ҳаминҷа. майлаш олами орзуҷон саломат бошед. абубакр ман тамоми духтура гузаштаам барои сардард созӣ мегӯн. охи шумо сартона лечение накунед Абубакрҷон. модари Абубакр шумо ишкаматона лечение кунед барои сартон шуда. доруи вай хӯред. ҳостед ман ози бо ҳавои хӯрданам дар кор дия. ин сардард бисёри одам аз ҳисоби хай камхунӣ мешавад. ҳа росту
лекин бисёри одам аз ҳисоби хӯроки хӯрдагиаш, аз ҳисоби желудка, аз ҳисоби рӯдаҳо мешавад сардард. Клеш неа баҷолим орзу худам хамир мекунам. Ман ҳоли чиз мепазам гуфта гирифтам напухтем худоҷон хавли барвақту многодетная. Дар бораи ман чӣ гап рафтаиста будай апаҷон? Дар бораи многодетная мамочка чӣ мегирифта бошанд, чӣ хе мекарда бошанд? Гуфта пособияҳоша гуфтаста буданд. Кусни и рецепт, проверенный рецепти. Салом, ва алейкум салом хоҳарҷон, хуш омадед Билол. Многодетная, ура, ҳа. 17 лайк, раҳмат барои лайк хоҳарҷон. Айша, салом ба ҳаматон. Ва алейкум салом, хуш омадед Айшаҷон. Шумо нас, саломатиятон нас. Клеш моҳи август ба ҳар як ба чӣ мактаб хонд? Ба 10,000 метиҳад. Нас. Рецепти духтаро созен. Мо нас, раҳмат. Шумо нас, саломатиятон нас. Айша, 17 лайк, раҳмат барои лайк. Хуш омадед духтаро. Билол, многодетния пул додана зиёд кардан. Хурсанд, ҳа? Рафтам, тамоми анализа супоридам. Шикамам варам мегӯн, ози сози диламам монд, ай духтуро. Шикаматон варам? Шикаматонро гуфтанд ки соз. Запор надоре? Ҳам як дору чӣ буд? Боҳози аз хотирам биромад дорӣ. Гуфти васт ки гуфти мафтуни аст ки ютубе нишонти ҳамчи ҳам дорие бо. Вай барои тоза кардани рӯдаҳо дия вай мекунад. Ҳамин рӯдаҳотон ягон чиз бошад канда кунад, боз саратон чанқа нағз мешавад. Хай додан гиранд, не намегӯем камбудиҳо буд шуданд, мегиранд ростия додан гиранд, не дан гуфта гирифтан гире. Хай мо ба намешавад ки хай касе ки додан гира ош шавад, не нагуфта гирифтан гире. Абубакр, хай Абубакр, бале шикамам варам, асобина тарафи чап варам мекунад, тарафи чап. Рӯдаи 12 ангуша бификрама. Ана мехе доруҳои вай хӯрдан дар кору баъд шиками варам ба ҳар саҳар аблипиховое масло хӯрдан дар кор. Ҳар саҳар аблипиховое масло ба бисёр асал. Бовар кунед ҳами қами аблипиховое масло нас ҳоли ман худохат хай ҳозир рамазон ба хӯрда намешавад ку баъд ай маззаи безебаш аз дан камтар омада мегирад бӯш рости гап. Барои ҳамин ҳоли худо хоҳаду рамазон бурояд ман чанд шиша амуд аблипиховое масло гирифта мехӯрам худо хоҳад. Клеш ҳа эпумезам хӯрдед эпумезан. Эпумезам ин барои газ ку не барои вай ку барои чӣ? Барои тоза кардани рӯдаҳо ҳал кунанда номаш як чӣ буд хай фаромӯш кардам. Оли бо фаҳмам гап мезанам. Билол, клеш ман 3 кӯдак дорам, ҳозир 36,000 мегирам. Гуфтанд ту многодетний кӯдаки инвалид дорӣ метиҳанд. Шумо бароям кӯдактон бисёр мегиред ки. Клеш ҳа хуб тия. Абубакр хӯрдам испумизан надора фоида. Не вай барои газ, вай барои чини. Лекин барои ҳамин рӯдаҳо асосан мо ҳама каса ҳамин барои шикам, барои рӯдаҳо, асосан барои табобаташ мо вай мехӯрем. Аблипиховое масло. Вай бисёр нас. Нодира бегим, ассалому алейкум. Ва алейкум салом Нодира бегим. Хуш омадед хоҳарҷон. Шумо нас, саломатиётон нас. Саид Умар. Аз ман 10 сол калон будед апаҷон. Шумо дар Россия ба зиндагӣ мекунед гражданин? Не киҷон. Не хоҳарҷон, ман дар Россия зиндагӣ мекунам. Шумо дар Тоҷикистоне чӣ? Ман дар Россия зиндагӣ мекунам. Гражданин нестам, 5 сола дорам. Барои ки ман наавомадагиам Россия ҳоли. Клеш хеши моду инвалиду бо многодетный доранд 80,000 мегиранд. Аку хай ваёбатиянд ёрдам кунанд нас хеле. Нодира бегим натиянам эни тоба кардам.
ҳаматон созен, ҳамон аз раҳмат. Шумо худатон чӣ хел? Абубакр натиянам ҳичи Тоҷикистон ба наметиян калон мекунем. Хай бо ризқи ҳар бандаи худу худаш метиҳад, лекин гуфти ман аст ки тегӯян не нагуфта гирифта хай истифода бурдан мегирад мардум. Пул камӣ надорад. 20 лайка мондам. Раҳмат хоҳарҷон барои лайк. Много детная мамочка. Ман модари 5 фарзанд. Мошоллоҳ. Умрошон дароз шавад. Мо дар Санкт-Петербург зиндагӣ мекунем. Айман 4 мактабхон. Моҳушда як кӯдакамда 1000 рублей мегирум. Вай 1000? Аймайда Ҳаким то 1,5-солагия 6750 рублей мегирифтум то 1,5-солагия. Бо дар детский карта 4500 рубл. Ҳар моҳ ё ин ки амхе 4500 рубл як бор. Як кӯдакам ба 1000 рубл? Ками бад нест? Кам будааст ай хеле. Билол, вой бечора, дута инвалид, ҳамон пул дар назарат наметова. Аҳволи кӯдака мебинӣ рост. Клеш Линекс хӯрдед? Не Линексам нағз, лекин Линекс нағзу, баъд як доруи зардакам алохол хай ҳаваям нағз мегӯям барои шиками вараам нағзу. Баъд асосан ҳамид вай кунед я, ҳамид мана Сибирское здоровье ба алафо ҳаст, ҳамон алафои ман мехӯрам, ваям фоидаш нағз. Баъд ромашка фоидаш нағз, мани свекла лаблабу, ваям фоидаш беҳад нағз. Бо ҳам ҷигара тоза мекардааст, хуна тоза мекардааст. Асосан ҳамин чизои натурални хай одам истифода барад бо нағзтар. Облепихови масла бо нағзтар. Абубакр бале хӯрдам. Номтона чӣ гум намедонам. Клеш. Охин кас номшона Клеш нависагӣ, ҳама Клеш гуфта истодааст. Бо Клеша медонед чия? Билолҳо кам мегирӣ. Айсар документ спор апаҷон. Айсар документ спор апаҷон. Беҳад кам мегирифтиян. Ин кас бо тем боли ки 5 фарзанд. Бо номашон иқам многодетная мамочка гуфтиян. Хабу ма гуфтам ки ҳами кас бисёр мегирифтагистан. Не, ин кас кам мегирифтена. Одамо мегӯянд мо бисёр мегирем. Хай як бор дигар бо аз паи документотон шавед чӣ? Хай бо ризқи бачаҳо хай нағз. Мудира бегим апа чӣ хел карда вақти эфир видеотона мемонен мегуфтен? Нодира бегимҷон, ҳамуд аз видео нафаҳмидед? Вақте ки ҳамун эфира сар кардед, анами эфира номаша мондед ё ин ки номаша намонда. Боло ба тарафи роста ки телефон ба якта стрелка дорад, ҳамун стрелкаи тарафи рост зер мекунед, тарафи рост меравад. Ана ҳамун ки тарафи рост рафт, шумо чӣ коре ки дар экран кардед, ана ҳавае нишон метиҳад. Шумо баъде ки эфира начат мекунед, эфир сарк мекунад, шумо плейлистатонро мемонеду полни экран мекунед. Ҳамиқа кор дорад, тамом. Билол канин Абубакр бале медонам Клеша барои ҳамин навистан ба хиҷолат мекашам. Ма ҳамина гуфта истодам ки бо ҳамон каса гуфтам ки медонедан. Охи раҳмат. Саломат бошед. Ҳамин эфира кушодан вақт дод, ҳамин стрелкаи зер кунед. 21 лайк. Ассалому алайкум. Созен ҳама каса иншалло. Ва алайкум салом. Раҳмат хоҳарҷон барои лайк. Хуш омадед. Шумо нағз, саломатиётон нағз. Духтаро ман ҳамин як бая кам кардам. Ки буд? Семья тиҷи в Россия. Ана ҳамун кас видео накардостану беҳад занаки нағз. Барои чӣ видео накардоста бошам? Много детная. Ай кӯдаки мактабхон ки шуд 1000 метиянд. Не майдамда ҳар моҳ медоданд. Дар духтари Майда Ҳаким ки якум детский карта получат карданда 62000 дошт. Бо ҳар моҳ 4500 медоданд. Нағз ку. Бо ман гуфтам ки чӣ? Мактабхон бахай 1000 медоден. То мактабхона гуфтан ку? Значит мактабхон ба устуш 1000 метиянд я? Значит
ам пособие чанд сумиҳояд то вая метиҳанд то 7 солагӣ. Ам баъди 7 солагӣ баъд кам мешавад 1000. Русияи ма соз алҳамдулиллоҳ раҳмат соз бошед ҳама вақт хоҳарҷон. Клеш номам Гулӣ. Ҳа Гулиҷон. Гулиҷон ёритим. Қариб шеър мехондам не астағфирулло Абубакр. Гулиҷон шумо чанд сола? Ана Гулӣ гӯем иҷа. И барои чӣ номи шумо номи аку канали шумо хеле бошад? Қисарам бахто аҷоиб. Билол баъди 7 соларо бодиен гуфт Путинҷон аз июн сар мекунем иншаллоҳ. Нағзгу Русием чӣ хату хабар? Ҳеҷ хату хабар не Русиемҷон. Ҳаминҷа чақчақ карда шиштем саҳар гуфти иқа шиштагӣ будам баъд гуфтам ки исту то шиштана то корома сар кардан иқ дигар всёрам номешинам ҳамин ҷомба. Кани гуфтем духтаро камтар чақчақ кунем бохезем худо хоҳад аз паи кору бору зиндагӣ насиб бошад. Рецепти Путинҷон. Ба Путинҷон ки пула боз зиёд кунам ба Путинҷон мешан охе. Бо овози Путинҷон вай набошад? Чӣ? Авторски надошта бошад? Калимашон. 32 сола. Раҳмат. 100 сола шавед. Охе озико бинеда ман як наврӯзӣ видео партофтам ба таврам наврӯзӣ Нигина дигар шеърош чӣ надорад гуфта авторски надорад гуфта шеърои Нигинаем гирифтему мондем. Шеърои Нигинаем мондем ки ҳамун бо ман фикр кардам ки мана восточная кухня напартофта уже чӣ мебиёяд. Агар ки ягон авторски дошта боша ҳамунҷо ба мегӯяд ки не ягон ограничение надорад ё ки дорад гуфта гап мезанад. Ман фикр кардам ки ин чӣ вай нагӯем ҳамун ин влогам ҳамин хел бошад. Ман аввал дидам дар назарам ки авторски надошт. Видеое партофтам ки яке Нигинаҷон авторски доштен. Баъд вай Наврӯза нишон додагию мусиқиш вай мусиқиш агар бинем дискотека. Лекин Наврӯз рафтост онҷа. Нодира Бегим апа шумо дар кадом шаҳрен? Ман дар Новосибирск ҷон. Нодира Бегимҷон. Абубакр. Ман 28 сола. Шумо ёши бадиёли. Гулӣ мегӯянд ман клеш нагӯям. Ҳамин номи шумо ман ҳайрон мешам Гулиҷон. Номи ҳамин каналтон барои чӣ хеле бошад? Мумкин номи ягон вай намедонам раст. Русием духтаро агар падару модари кӯдак официально кор накунад пособия от 3 до 7 метиҳанд ё не? Ана ин хоҳари моям ҳамин вая дора ҳайрон шудагӣ будам он рӯзам. Кани ягон кас медонад аз 3 то 7 агар официально кор накунанд метиҳанд ё не? Кор кунанду лекин официально неа масалан ҳамихе бизнесмен ё бизнесмен официально мешавад. Абубакр ман буром духтаро то пешина корома кунам майлаш раҳмат Абубакрҷон барори кор шумо басаиду марҳуман дар Тоҷикистон. Чихе нағз? Тоҷикистониён нағз дар куҷои Тоҷикистон аст шумо? Клеш шумо маҷбур шуда дар Россия омадаанд ки Тоҷикистон ба пули саҳат надод 300 сомон медод. 300 сомон барои чӣ медод аку? Белорусием ҳамира гуфтанд ман кунен кун лекин гирифтестиян. Ҳамина ман кунен гуфтан лекин гирифтестияна. Ҳамин дар Новосибирск ман хондам ки дар ҳамин Google буд Яндекс буд дар куҷоеш ки ҳамин аз моҳи апрел чӣ дигаргуние шудагӣ. Многодетная. Ман материнский капитал гирифтум бо 450 000 получат. Ин ки дар дуюм кӯдак
бу дар сеюм кӯдак баъди 2011 шидагида 155,000 рубл. Ана михе арзон шудааст вообще, чӣ қадар арзон шудааст. Ана михе гирифтаем пособие ки 5500, и барои 3 сола то 7 сола. ҳай, то 7 сола 5500 медодааст. Ин значит материнский капитал 450,000 будааст. баъд чи соли баъди 2011 155,000 шудааст. Арзон шудааст. Чӣ қадар арзон кардиана бо омадан ёрдам кардем, документ кардем. Акнун памперс бемалол шуд ки буд. ям памперс пулешам хай бо бечора вай мекунанд я мегиранд я хаям. Рамшуд ман омадам. Хуш омадед Рамшуд ҷон як бори дигар. Имрӯз дугона номи фарзандотон Абубакр, писари манам дуюмам Абубакр. умрушон дароз шавад. Он кас рафтан чӣ гуфтанд ки ман кор мекунам ку Абубакр. Русиям навбати ман расид, қонуно иваз шуд. Русиям ҷон кӯда гуфтам чанд вақта? Иброҳим салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Созен ҳама каса. Ва алейкум салом модари Иброҳимҷон. Мун аст. Раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиётон аст? Хуш омадед Рамшод. Чӯ кардусед апаҷон? Рамшодҷон, ана салати вай ку салати чи апелсинка, апелсин беҳад болаззат. Ҳами салат бовар кунед. Ҳами хеле нежне аст ки Иброҳимҷон 20 лайк. Раҳмат барои лайк хоҳарҷон. Рамшод хуш бошед апаҷон. Саломат бошед. Саидумар хуш омадед Иброҳим клеш. От 3 до 7 лет барои камбизоатиҳо Россияда метиҳанд. Агар на биржа чӣ ман хонда натонистам ку метиҳанд. Агар на биржа истияне сетерзани ранги ами рисием гап задем ку истаро мегӯя ҳар вақт рисие. От 3 до 7 лет барои камбизоатиҳо Россия метиҳад. Агар на вай ман ҳам давомша хонда натонистам ки Гулиҷон. Многодетни алҳамдулилла. Не апаҷон, ин 155,000 ин бо отдельни ҳай ба худо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Занако сар кунед. Занако бекор нашне. Не бекор шнеду тез кӯда кунед. Билол ман 483,000 гирифтам материнский. Некем духтари сеюмам 5 сола надоданд. Ай, 5 сола надоданд. Барои чӣ бошад? Рамшуд ҳар куҷо ҳар хел ба фикраман. Ҳо фаҳмо апаҷон. Иброҳимҷон админ эфир карда наметунам. Чӣ хел эфир кушом? Иброҳимҷон шумо вай 1000 шудагӣ асте ё не? Билол многодетни сеюмам 5 сола метиҳанд. 155,000 медода бошанд. ҳан ам кас пурсед аз ҳамдигаротон. Ин кори нааст. Бо ба худо меравед документотонро аз ҳамдигар фаҳмед дуруст мекунед. Бо як чи ҳарчи аз ҳичи ҳарчи охе. Саидумар хушбахт бошед. Саидумар фарзандо хуб мин. худо ба шукр наст. Раҳмат. Шумо чӣ хел фарзандо наст? Тоҷикистон боду ҳавош аҷоиб. Ама Тоҷикистонро ёд кардагиам ки асобина боду ҳавоша. Рамшод манам документҳома худо хоҳад то тобистона туғри кунам. Иншоаллоҳ мегирам. насиб боша иншоаллоҳ. Ин документкуние бо нагӯед. Худоҷоне. Ошхонаи хоҳарон рост гуфтед апаи админка. Било Рамшод иншааллоҳ. Сетер зай нест ба биржа. Ама инаша ақлам намегирад ки ҷон клешҷон. Гулиҷон вай сетер зай нест ба биржа маънош чи? Иброҳимҷон ман 785. Охи Иброҳимҷон ман ранги шумо ку рости гап аз чӣ натонистам. Хеле ба ёд ҳамихе кодша мезадам ку гашта дилам зиқ мешуд. Сразу гашта чи кодма иваз мекардам ки буд
масалан ҳар хел компаниё ба аз гуфтан метарсидам дия ки аз эфир кардан то 1000 нашуд ман эфир кардан натонистам модари Иброҳимҷон. Гатовим. Ассалому алайкум ба ҳама. Ва алайкум салом. Хуш омадед хоҳарҷон. Раҳмат барои дастгирӣ. Рамшод раҳмат. Билол Саид Умар хуш омадендум. Много детне алҳамдулилло. Бо баъди 2019 закон биромадай кредит ки дошта бошед 450,000 дига метиҳанд. Худоиҷон астку. Духтаро аз многодетния ҳама чия пурсе документҳо чӣ супордан дар кор пурсе кунеям хекоро. Аз ҳар масалан аз як одами чӣ нафаҳмидагиё бо фаҳметон бо нағзтар документ кардаю бо масалан ҳар кас ризқи худаша закони худша поймол накарда донад бо нағзтар. Анами хе байни ҳамдигар гап зада ҳар кас законоша донистанаш дар кор ба худо. Анами чизора ман получат карда гибдам наз. То гражданство надоред наметиҳад. Ҳа. Ҷон админ кушодам эфир браузер мегӯяд. Ин ами духтаро Русиям ами вай гуфтая аз они чи Расул Латипов ҳавай эфира фаҳмондагӣ гуфтая. Ини ҳамон каса бинед як бор ки ҷо. Ман рости гап ихед наметонам ихед программа кити эфир накардам рости гап. Юсем ин мегӯяд дар центр занятости. Ман ба худо рости гап ҳоли ман ихед документбозӣ накардам. Хай 5 сола гирифтам росту ихелин аз ҷиҳати ба кӯдаку ихед кору ман накардам. Браузер чи худо ба шукр кӯдакҳои ман калон мо нав Россия омадагӣ хеле гапҳо барои мо бай надора дахл надора рости гап. Браузер чӣ рола мебозад? Духтаро ки кати вай мекунад кати программа ҳамин модари Иброҳимҷон ба ягон ё ин ки ягон канале ки ҳамин программа кати хушрӯи фаҳмондагӣ гап занед то ҳамин модари Иброҳимҷон эфир кунанд духтаро. Леш рафтан на учёт месяци штоби отце до 7 летят. Лол многодетни ҷавоб надоден. Мада сеюм кӯдакам ба метиҳанд ё не? Русием клеш фаҳморам шуд. Баъди таваллуди бачаам чанд бор занг заданд ки шумо гражданинми ё не? Шавҳаратон гражданинми? Барам шуд ҷо ҳоли шумо вай ҳоли шумо тобистон худохоҳ то тобистон намегиреда? Надореда гражданство. Клеш Иброҳим таҷе шумо хуб ҳастед? Иброҳим клеш шукр созем худо. Шумо чӣ хален? Лабай. Рафта вай кунед кухня. Давид. Ай бишармандагӣ ҳама фаҳми духтари калон 10 сола. 10 сола. Давид духтарам ба худо айб кардам. Хай духтара мавз мера. Рамшо манам 3 сола дорам тамом ҳоли и 5 сола насупорда сразу гражданство спорӣ мешавад мегӯянд ё не? Ба назарам ман хеле фаҳмидам не? Клеш нас рафа многодетная. Рамшод не апаҷон шаварам споридан иншалло гиранд баъд ман мегирам. Кай споридан Рамшоҷон? Рамшод мешудааст апаҷон. 5 сола дар кунӣ. Манам ҳам хеле фаҳмидам ки аз соли гузашта ҳам хеле биромадагӣ нағз ҳам хеле бошад бо 3 солаю 5 солаю ай худо. Хай худо ба шукри сем клеш значит пеш аз заявление навистан бояд дар учёти центр занятости истами. Готовим. Адмика эфир бо кадом программа кушодем? Киҷон готовим дома хоҳарҷон ман аз ягон программа накушодам. И эфир чи эфири ютуб. Номи шавҳаратон ба кунед бояд тияд. Рамшод 1 моҳ шуд. Апаҷон. Баъд аз 40 рӯз бояд биёяд гуфтагиям ё баъд аз 3 моҳ? Готовим. Дар кадом шаҳр ихе бе 5 сола гражданство метиҳанд? Дар ҳамин ҳама ҷо ба фикрам ҳамин соли гузашта ҳам хеле вай қонун биромад.
Рисем готовим сози напам. Многодетная Билол як бор пурсед. МФС кӯдаки сеюмтон баъди 2011 бошад? Агар мегирен, шумо дар кадом шаҳре, хоҳарҷон? Рамшод клешҳо метиҳад, клеш ҳа, Билол ман Калуга, духтарам 2016. 2016 ин значит баъд аз 2011 бошад, метод аст ку? Рамшод апаҷон, ман пирог кардастам. Чӣ хел пирог кардастед киҷон? Рамшодҷон готовим дома, шукр, алҳамдулиллоҳ, соз рисем хоҳарҷон, чӣ хел соз? Як чизи дига духтаро, вақте ки масалан ту аввал гражданство надошта бошию, таваллуд кунию, баъд аз таваллуд кардан баъд чӣ кунӣ? Баъд гражданство гирӣ, баъд ин чӣ хеле мешавад? Масалан гражданство надошта, кӯдаки майда дошта бошӣ, таваллуд кунӣ ҳамин Россия ба, баъд гражданство гирӣ, масалан яксолагӣ кӯдак бошад, ҳамихе ин чӣ хел бошад? Сайтумар ман Инста Равшан баҳа ҷои хушрӯй бубдед. Рамшод пирог бо варенӣ апаҷон, ҳана аз нав Рамшадҷон. Рисем соз, алҳамдулиллаҳ, раҳмат. Рамшод документ ворӣ кунӣ метиҳад баъдашама? Аҷоиб, хай нағз будааст. Хай кӯдакҳои майда доштагиҳоам бо документ кунедтон духтаро. Надиде бо ҳам метод аст нағз. Хай пасобиҳои нағз дорад мегӯянд, агар ки вай бо як кас ҳами чӣ баштагӣ будем, таксиба як тоҷик гуфтасоб ки ҳар моҳ 11,000 барои кӯдак бо метод аст. Барои чӣ? Ҳавая бисёриҳо намедонанд, мо ҳам гуфт намедонистем, баъд дуруст кардем, баъд ман намедонам вай чӣ буд. Ростикав ҳам ин шаварам гуфти гав заду сабдам. Чӣ? Не, вай ганда месӯзед. Вай пеши ман ҳоли худам равам, эфира тамом кунам, баъд дукаса. Охи бе ман намеша духтарам. Оз шумо рӯи столо тоза ягон чӣ намонда ҳамеша тоза кунед. Ман ки оз эфира тамом кардам, баъд ман мерам худохабад дукаса мекунем. Баъд ман ҳамонҷо бошам, ба шумо мепазед хай? Ман бояд бинам шумо хеле ки ман дар инҷа шумо плитка барастед, хеле мумкин не? Яке месӯзед. Хай? Моли равам насиб бошад. Канин наметиҳанд то ягон кас аз оила гражданин набошад. Рамшод ман 3 сола доштам, дар ҳамин ҷа таваллуд кардам. Аку худоха документ гиреб, бояд баъд гиреда? Я занакамам хеле гуфт ба фикрам. Не, ман фаҳмидам ки ҷон готовим домам. Лекин агар гражданство дошта бошӣ, не агар гражданство дуюмбора гирӣ гуфтам. Баъд аз 1 сол масалан ҳам хелиё. Клеш. Ман рафтам духтаро, нағз монед барори кор. Худоҳофиз. Эфири тахми наба ҳам майлаш хоҳарҷон, раҳмати калон барои дастгириятон. Рисем кӯдакҳо гражданство гиранд, мегирӣ пособия. Кӯдак гражданин ку по-любому зодаи Россия. Многодетная. Ин амихе духтаро кадоми кредит дошта боше, раве ҳамун банктона 450,000 да банк метиҳанд, ин ставкаи процентона кам мекунанд. Тоба, ин давлат бо ҳамун вай кредити шумо ба чӣ кор дора? Нағз буда ба худо. Аку Путинҷон гӯед меарза рост? Гӯед бобои Путинҷон. Нағз гӯ. Бо ин кредити одамоя ғамаша хӯрдиде охе? Чӣ хел нағз? Клей Сайдумар шумо хуб асте? Рамшод паспорт гирам метиҳад? Ҳа, иншааллоҳ. Худо хоҳад паспортоно гиред. Готовим. Материнский капитал ки гирифт? Ман инҷа духтаро бисёреш гирифтиянд ки ҷон готовим дома. Шумо чанд кӯдак доред? Чанд сола? Документотон чӣ хел? Рамшод ҳо апаҷон. Многодетная Билол як бор хоҳарҷон пурсе аз ҳар шаҳрда ҳар хел закон.
ҳа ҳамон ҷои вай рафта як пурсидан дар корканӣ чӣ хел бошад. Русия много детная, мегӯй кредит гирам, худама таги қарз андозам. Хай кредит гиред, ягон кортуно буд кунеду равед, аз давлат пулша гиред, шуд тамом. Билол многодетный раҳмат, мепурсам, яке тиян пули хона ҷамъ кардестам. Росту хитян бо як тарафаша ягон хай бигзор пули хона ҳам нашава, як пардаи хона, як дивани хона, як кресла, ягон чӣ мешавад, ягон посуда, масалан занак чиед нағз мебинад посуда. Сайдума раҳмат, нағз апои гули Билол готовим. Гирифтем 483 000 додан. Ҳа нағз ку 483 000-ам вай мошин мешава, мисол ягон мошинатам гирифта метавонад. Рисем аниқ медода бошанд. Хай як бори дигар бо документотуно пешниҳод кунед, бинед чӣ гап асту. духтаро ами шумо кити гап занам ку яке мебинам вақтам хеле тез гузаштааст, намефаҳмӣ. Эфир ба гап зани агар гатоим дом. Билол чихе гирифтен, хона хариден ё через банк додам? Наметиҳанд ба фикрам ё ки додам. Многодетная. Кадомики материнский капитал получат кардаги нест? 650 000 шудагия. Эҳа нағз ку. Диде занако. Касе ки получат кардаги нест қимат шудааст. Билол сертификатша додан, хонара ёбун, худшон соҳиби хонада метиҳанд. Тезтар хона ёфтан дар кори хел бошад. Тинҷи амонития. Милаша салом, ман омадам. Ваалейкум салом Милашаҷон, хуш омадед. Акнун инҷа гап дар бораи материнский капитал рафтааст Милашаҷон. Ана қонуну қоидаҳои занакое фаҳмеду шумоям аздума шавед. Русия масалан ман кредит 400 000 гирам, государство манба лабай 483 000 метиҳад. Наход наску. Ваалейкум салом. Русия мегӯяд готовим. Ман аз дуюм фарзандам бояд гирам 483 000. Бояд гирам сертификат дорам. Мегӯн кӯдак 3 сола шавад баъд. Сертификатам баъд аз 3 сола шуданаш? 1 сола. Ман фаҳмидагим 1 сола бо дигар ҷо дигар хел мегӯянд. Ин ба фикрам бо ҳами ҳар куҷо фиребу ваяш ҳаст я найрангаш. Ранги ҳами тамоми ҷо ба михелику. И чӣ ба 3 сола вай фарқаш не? Мана яктаи дигар ин кас многодетный нею хай бо фарзандошон майда дар фарзандошон ҳамиҷа ба таваллуд шудагӣ бо ин касам хабардор аз ихе коро. Намедонам гирифта бошанд ё не рости гапу. То 3 солагӣ нигоҳ намекунӣ охе? Готовим. Шумо дар куҷо ки хоҳарҷон зиндагӣ мекунед? Дар куҷои Россия? Ана соат 3 шуда истода. Ман фикри бегаҳ дорам. Мози гап задостамун, лекин бо фикри бегаҳ чӣ мекарда бошам? Ин бегаҳ гуфта фикр карда истодам. Русем ман дар 1.5 солагиш через риэлтор пули хона ба гузарондем ҳамуна. Хай нағз ку гирифтагед ку Русимҷон? Билол готовим, фарқ надорад ба фикрам. Готовим. Фарзандои манам дар Новосибирск таваллудшудагӣ ҳама гражданство дорем. Готовимҷон дар куҷои Новосибирск хаб карда истоде? Шумо дар куҷои Новосибирск? Яке ҳамсоя набошем? Мама влог 23 лайк. Салом алейкум. Созен хубе напаҷон? Ваалейкум салом хоҳарҷон, хуш омадед.
раҳмат барои лайк. Шумо чӣ хел, саломатиётон нағз? Милаша нагирифтаги моҳолиюн не ки шиносо гирифтанд, 3 сола нашуда. Нағз ку? Готовим дома. Дар куҷои Новосибирск шумо? Готовим дома. Железнодорожный район. Админка шумо ҳам дар Сибирен? Бале хоҳарҷон, ман ана ҳамин Сибир ба. Лекин мо тарафҳои Октябрьский район ба. Чанд кас ҳамин Новосибирск ба даст як? Гуфти худм аст ки блогеру, занои блогер. Ягон ҷо ба ҳамдигаро дидаям метонем. Мама блог гап дар бораи чӣ? Гап дар бораи чӣ? Пособияҳо, материнский капитал, ҳамин хел аз духтаро, занако аз ҳамдигарошон ҳарчи ягон чи ин донисти инша ба ин додост, ин донисти инша ба ин додост. Ҳамин хел ҳар кас ба худаш як чи фоида мегирад аз ин вай, аз ҳамин суханои вай. Диҳамид як ҳамин рӯз нағз шуд, ҳамин хел гап буромад ку беҳад нағз шуд, барои он ки одамои намедонистагӣ, чизои намедонистагишон аз ҳамдигарошон фаҳмиданд. Русиям аш шумо наличный гирифтаниед, наличный наметиҳад ба фикрам вай пула. Манам ҳамин хел фаҳмидам. Билол мама дар бораи материнский. Гатои Октябрьский район наздик. Ҳа биёе хона рӯз. Билол не наличный наметиҳанд. Милаша ҳа наличный наметиҳанд, ё хона мегиред баъд метиҳанд, ё кӯдак 16 сола шавад баъд ҳан охи нағз мекунанд. Агар не ҳози ҳамин масалан худи россияно батиҳанд, агар ӯ кӯдак таваллуд шудагӣ мегирад, мебарад, ӯ 4 та арақа мезанад. Худоталло астағфирулло моҳи рамазон ба. Хай ҳамун 4 та чизои безебша мезанаду пул тамом. Барои ҳамин нағз мекунад ҳамин хел ки барои худи кӯдак. Барои худи кӯдак гуфта масалан модараш гирифта барои маишати худаш истифода набарад. Мама табрик кунен. Шумо табрик кунем, табрик. Материнский чӣ хел наличный карта гирем? Наметиҳанд мегӯянд ку наличӣ? Мама марам гирифтагӣ мегирифта бошам, кани сар кунед. Чанд кӯдак доред? Кӯдактон чанд сола? Хеле Билол мама фаҳмиша зиёд кардастем. Бале фаҳмиша зиёд карда истодем. Ҷаҳонбиниро васеъ карда истодем. Готовим. Барои хона гирифтан мегӯн кӯдак то 3 сола нашавад намешавад гирифта. Бо ман 1 сола фаҳмидам, бо ин 3 сола шудааст. Ин бо ҳар рӯз қонунои навгу. Бо накуна ки ранги ютуб тоҷико айхе коро ки ҷаҳонбиниёшон васеъ шавад, бо қонунои аз ин ҳам вайтар буро дигар хелтар. Русием наличный бигир путешествие як ҳафтаи наш мина рус мардум рост охи. Як ҳафта меравад кайф карда мегардад тамом. Милаша адмикаҷон фонд кушоед барои занои тоҷики капиталдор. Ҳа майлаш. Инҷо фонд як блок карда кушоема. Чхеба уно пул метиҳанд ми. Влог як бача дорум 8 моҳа. Дина гражданима гирифтам. Мегирифта бошам ман ҳам. Муборак шавад. Акнун бош шумо дар бораи гражданство гап занед канед. Чанд вақт пас гирифтед? Аз пушти масалан кӣ гирифтед? Раҳмат, саломат бошед. Акнун худо хоҳад бояд гиред. Шумо бачатон дар ҳамин Россия таваллуд кардед? Милаша дуюм кӯдакам ба метиҳанд материнский капитал. Якумаш ба чӣ милаҷон? Якумаш ба гирифтед ё ки надодан чихе? Машаллоҳ, многодетная апаҷон. Шумо дар Новосибирск зиндагӣ мекунед? Вале ман дар Новосибирскам хоҳарҷон. Мама
1 солу 8 моҳ дагирифтам. Лаббай? Шумо 1 сол пеш спорта будед? Вай худо! Яке умеда кандан дар кори хеб боштага нахӯр. Гатовим. Хайр, дар паноҳи Аллоҳ. Нағз монед, адмикапа меҳмон шавед. Ида биёед наздик, дар як шаҳр ҳастем. Майлаш барори кор, шумо ба дар паноҳи худо, ҳа худо хоҳад. Бисёр кас дар Новосибирск ҳастанд, духтаро? Хай бисёриёшон дар Москва, лекин дар инҷаам ҳастанд бисёр. Якумаш ба наметиҳанд. Вай мамаҷон, якумаш ба намедодиян, аку дуюмаша ваклед. Гуфтим аст ки ташкил кунед. Гуфтем шумо блогерои сибирӣ вохӯрӣ кунед дар ягон кафе. Ҳа биёед духтаро. Бом кафе шуда намонем дар ҳамҷо. Гатовим. Кӯдак соли 2020 таваллуд шуда бошад. 483,000 бо 150,000 материнский капитал метиҳанд. Ё бисмилло, нағз ку духтаро. Диде? Кӯшиш кунед. Ну где случайно апаҷон Зарафора намешиносед? Зарафо? Не хоҳарҷон, вай ки он кас? Ман рости гапи ҳеҷ каса намешиносам, фақат ҳами хешта боромӯй ҳастанд, занакҳо ҳастанд, рости гап ҳаме дидагӣ ҳастам, ягон маърака як бор ду бор рафтагиам. Лекин ами тоҷико бисёр ман намешиносам, лекин мама метиҳанд якум кӯдак да. Бо кӣ дар Сибир духтаро? Аз инҷа бо вай ҳаст, сабри Аллоҳ, вай дар Сибир. Боз якте дигар кӣ буданд? Ҳамон кас дар Сибир. Бо инҷа ба Дина касе гуфтагӣ буд ки ман Сибир ва мама влог метиҳанд якум да милаша. Мо ба якумаш ба то якунимсолагӣ доданд. Вай вақтҳо 1600 рубл буд. Дуюмаш ба то якунимсолагӣ 6800 рубл доданд. Бо кроватпулӣ отдельно, бо материнский капитал. Мошалло, нағз ку. 2020. Аз шумо 2020 нағз ку. Милаша материнския ҳоли нагирифтем, мо дигараша гирифтем. Материнския бо 3 сола батиян агар. Милаша, значит ин баъди 2018 шудааст. Ман қонунои то 2018 медонам. Ха шер Аюб, салом созен, хубен? Ваалейкум салом хоҳарҷон, мо нағз, раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиятон нағз, хуш омадед. Мама иқасам бисёр хушрӯй омадаам. Ҳа биёе меҳмонӣ. Мама гириб шудастам, ҷи бо қуртуқумам бихи сӯхта истодааст. Бисе мани рӯзадора сӯзонди самса. Ма гуноҳи бисёре гирифтам мехе боша, а? Охи гуфтам ивае нишонатиам, плейлиста намонам. Рост. Ма плейлиста намонам агар ҳозир. Ягон ҷои нишон тиямам мешавад. Хами дуруни хона куҷое нишон метӣ? Вақте ки берун бромедӣ, бо берун ба вайда беруне нишон дода эфир кунӣ, худо хоҳад оли мерам берун насиб бошад. Ма берун моҳаш ба зур як бор мебурам ё намебурам. Нағз, раҳмат. Самусаҳотон да гап неапа. Раҳмат хоҳарҷон, раҳмат. Рӯсем. Ваалейкум салом. Гатовим. Пособия аз 2 то 3 сола метиҳанд. Ҳар моҳ қариб 12,000 рубл касе офиtsiально кор кунад. Агар кор кунад пул метиҳанд, агар кор накунад неми. Аҷоиб ку месозад. Бо ман наоборот фаҳмидам, агар кор кунанд пул метиҳанд, агар кор накунанд пул метиҳанд. Бо ин хел наш бо дигар хел будаса.
миллаша рост официально кор мекардагиҳо ба хеле нағз ба сӯбия метиҳам. ба худо то мурдану фаҳмидан духтаро. Ман то динае бо фикр мекардам, ки официально кор кардагиҳо ба кам метиҳану бекоро ба бисёр. Гатовим дома. Ай 3 то 7 сола ҳар моҳа 6350 рубл метиҳанд кор кунӣ ё не, фарқаш неа. Мама ини бисёри одам мегӯяд бачамда ҳар моҳ давлат пул метиҳад. Бачаи мара надоданд. О барои чӣ надоданд? Шумо документҳое гиред, гуфтӣ ин занакое аст, ки МФС равед. МФС буд ё ФМС буд? Ма чӣ ба ФМС мегӯям, шумо МФС ма хато мегуфтем дар тавзеҳ ё он ҷо дигар ҷо бошад. Дӯстем ин кадом пособия аз 2 то 3? Шер апа меҳмон дорем. Не хоҳарҷон, ин каналам, ин видеоҳои каналама мондагӣ рафта истодааст. Ман ҳозир тайёр надорам, ин тайёр кардагӣ аз они чӣ канал. Лаша мама влог шумо дам метиҳанд. Шумо ба метиҳану шумо просто документҳое дуруст кунед, ако гражданстве гирифт ак метиҳад. Билол мода кор фарқ надорад. То 6 моҳагӣ кӯдак 18 000 метиҳанд. Баъди 6 моҳа то 3 солара 10 000 метиҳанд. ҳамсояи ма кор намекунад, ҳамин хеле мегирад. Нағз ку? хай ба худо нағз ҳоли ҳамин ютуба кор мекунем. Ман 1 соли дароз гуфти гапҳо ҳар рӯзам хайне чӣ кор кардам ҳамин ютуба, баъде ки монетизация аз они васочне гуфтанем аку. Ваш гирон шуд. Баъд аз гирон шуданаш, баъд аз 4 моҳ ба зур $10 шуд. Хай представить кунед акунда пула қадру қиматаша. Готовим. Мама социальная защита равен ё через госуслуга заявление нависем. Готовим. Билол шумо дар кадом шаҳр? Мама даводав кардем, зарплати шавҳарот баланд гуфта надоданд. Аз 50 боло мебудай намедодиянд. Намедонам, мара ҳамхелин гуфтанд. Шавҳартон давлати чӣ давлатӣ кор мекунад, чӣ официалӣ? Агар манам ҳамин фаҳмидам, ки официалӣ агар шавҳараш кор кунад, ха бо ин духтаро медонанд. Ман рости гап ихе коро ба дарафтода шудагӣ нестам. Аша агар кор кунанд бисёртар метиҳанд, барое ки нимуш ай тарафи кор мешавад. Аз хонашиноба фақат давлат метиҳад. Лол ҳа бо 100 000 дигар анша. Нағз ба худо нағз. Рисем ин қонуни 2021 бояд официально кор кунӣ, иначе намедодиянд. Ай гандаку. Ако официально кор кардан дар кор одамое ки хай кӯдак доранд, кӯдаки майда доранд. Билол мама наметан пули шавҳартон нағз будай. Духтари амаки марам надоданд, маошаш нағз гуфта. Агар официально кор кунанд, ки ҳамин рӯсием шумо гуфта будеанд, ки гуфтанд, ки пули шавҳарат чӣ калону мо наметиҳем гуфта. Шумо ба хеле рад карданам ба фикрам рӯси. Агар то официально бошад наметиҳанд. Бале духтаро надоданд. Гандаку. Рӯсием мама марам ҳамихелӣ гуфтанд, да худатон басанда гуфта надоданд. Рӯсием шавҳари шумоям официально кор мекунанд чӣ?
рисем шавартон официально кор мекунанд ягон корхона ба и значит агар занак кор кунад лекин агар пули занак аз 50 боло бошад чӣ пули занакам агар аз 50 боло бошаду масалан шояш официально кор накунаду занаш официально кор кунаду пулаш аз 50 боло бошад хай пули занако аз 50 боло балое мешуда инҷаю официально кор мекард пули занако агар аз 50 боло бошад агар наоборот барои занако бо бисёртар метиҳана ё не баъд шаварам гуфт рост мегӯян и бачаи худ май бачаи давлат нестай ку ростия наметиҳам охай бачаи давлат несту бо асосан якум бачаи давлатам ҳаст ку барои он ки дар ҳамин давлат ҳаштаги давлатдорӣ масалан мегӯем ки чӣ яку модари якум оно ки инҷа таваллуд шуданд хаям ку модарашон бо ватан модар барои ҳамин давлат бо мегӯяд ки ваи худам ҳамаи ҳамино фарзанди худам гуфта бо саришта мекунанд назу хай бои хеле бо мегӯяд ки агар пули шаваро агар зиёд бошад хай натиҳада мегӯяд ки хай значит пулашон мерасад ёрдам не хай бо нааст ки хай ҳамун камбағал нею хай нисбатан агар пулашон камам бошад ки ёрдам кунад хай нааст ку катобим шавҳари Марам официально кор ба даромад 2 моҳа доходаша бурда дод аз 2 то 3 сола бояд пособие диҳанд зарплаташ кам гуфта значит аз 50 поён сабр ё алло ассалому алайкум созе нағзе ҳамакасабаҳо ваалайкум салом хуш омадед муназ раҳмат шумо чӣ хел мана гатовим дома ин касам дар Новосибирск бози шумо гуфтуста будам ки анаму касам дар Новосибирск шер питерда агар оилатон гражданин бошад кӯдаки нав шидагида 15 000 метиҳанд ҳар моҳ то 5 000 дига аз 3 сола то 7 сола метиҳанд хай и значит ҳар шаҳр ҳар район ҳар хел будастанд хел тарзи чӣ пособия доданаш рисем масалан дар оилатон 6 нафар бошед доход 50 000 ин албатта ки кам барои 6 нафар басанда нест пособия метиҳанд значит аз сари ҳамун одам ҳисоб мекунанд ҳамун пула дар сари одам тақсим мекунанд масалан тоҷикистонам ҳар сари одам ба пул ҳисоб кардаеку масалан маоши миёна и агар маоши миёна зиёд бошад вай мекунанд чӣ пул наметиҳанд аз маоши миёна кам бошад пул метиҳанд ваалайкум салом мама барои ҳамин коршон бачама хизматроӣ намекунум рост ана шумем принцип раз бачаи ман нагуфт давлат шумем хизматаш банамуне ваалайкум салом сабр гатовим шукри худо мо ҳам соз раҳмат апасоз бошедилем кӯдакча наст ма питерда ана ин касам питерда будем милаша вай ман мурам мамаҷон кӯдакатон гапатонро фаҳмида бошад ба дилуш гуфтестай тамом ман аз хизмат халос бепарво калом мешавам сабр ман ягон документ надорам таваллуд кунем чӣ метам вай сабрҷон шумо таваллуд кунед агар кани духтаро бо ки бедокумент таваллуд кард кани фаҳмони сабри оллоҳ ба рисем сари одам 10 000 бояд бошад ин иҷа 10 000 муайян кардаги значит 5 кас ба 50 000 мерасада 5 кас ба 10 000 10 000 як кас як моҳ ба 10 000 мерасад ша намедонам шерман ҳам питер ба ана ёфте ҳамдигаратона билол сабр
ولی جان صبر هیچی نه. ولی جان سلام اپا. و علیکم سلام خواهر جان، خوش آمده. رحمت دختر داره دستگیری ماما. ای حاضره در دلش ترس نمانم آخی بچه من. ها خیلی خوش بپر با کلون شدن میلا. تولد کنید شهادتنامه تولدی کودک میتین. بعد через ҳавай бо метонед даводав кунед пасо биярам метиянтона ана ки сабр ҷон дидед гатовим сабр шавҳарат 5 сола дошта боша офитсиально кор кунад пасо бия метиям агар бо офитсиально кор кунад хай нас вали ҷон хуш бошена па саломат бошед многодет нея духтарои питер да куҷое кани даст бардоре питер будагиҳо мо секас аз новосибирск шудем ку дусем ин сибириҳо аз хунукия ҳамаш блогер шуда дусем ҷон охи москваги будагиҳо чӣ ки тамоми москва блогер шудагиё бо аз новосибирск кам ку аз новосибирск ба шумор дусем ҷон аз тарафҳои москва бисёр и питерам хунука он тарафо тарафи сибир ин тарафоям саврапай гатовим надоран ҳоли нагирифтиян 3 сола ҳам надоран шумоям 3 сола ҳам надоре милаша духтарои алтай кани як худатоне нишонте милаҷон бо худатон даст бардоре бо ин дастонро бардоре бо ин дастонро бардоре гатовим дома сабр чорум родомда таваллуд кун ба ница нағз ман дар амуҷа таваллуд кардагӣ сабр ҷон дидед чорум родом навишта моне ҷои нағз будааст мама не сибир вали ҷон сабр ман як худам ан ҳамила ҷон як худатон гатовим сабр тагда бе ташвиш таваллуд кунен ҳичи наметиям ягон фикри зиёдтӣ асбаботонро барои документ шуда вайрон накарда как тоҷикистон таваллуд кунед так что шеър аз райони тосна и дигаро то ҳоли шикамашон ба кӯдак буданд иқа фикр аз куҷо пасо биягирам куҷо давам куҷо шумоне бепарво 100% таваллуд кунед шуд беташвиш боше рисим суроки кӣ омад бугӯ не ман чорум родом мерам не чорум родом ҳарос дохиози гуфта моне ҳама ҷо як чорум родома гирдиша рафта хабар гирифта бия пешиша кани раҳашаде раҳаша аниқ карда моне охи сукоре мебара шумо некуа милаша аз ҳама родоми беҳтарин бо тамоми шароиташ аз тоҷикистон буд ҳамихел нағз нигоҳ мекунанд казанбудагиҳо ҳамунҷа таваллуд кунедон зеленодольск ба татаристон тобо кардам астағфирулло аз ҳама родоми беҳтарин бо тамоми шароиташ ай татаристон буд ҳамихел нағз нигоҳ мекунанд казанбудагиҳо ҳамунҷа таваллуд кунедон казанбудагиҳо ки ҳомиладор аст валиҷон чорум родом дар куҷое бошад милаша татаристон ҳама аввал тоҷикистон хонда мама родоми чора бепул реклама шуд мана ай пасобияҳошон безорум дига таваллуд намекунам барои чӣ русем ҷон чанд кӯдак доред гуфти бози касе гуфтан ку кадомошон гуфтан ки ман пурсидана нағз намебинам манам олиам хел намепурсам баъд як сол зиёд шуд ки пити русием ваю намедонам ки чанд кӯдак доранд гап мезанем оно ки намедонам чанд кӯдак доранд гатовем ай инҷа наметобад чорум родом ай инҷа наметобад
мама Татаристон то унҷо равам айбаят скорида таваллуд кунӣ хубай. Ростя. духтаро ман номи эфира ку ози эфир тамом шава баъд иваз мекунам суҳбат бо занон ва духтаронею родоми беҳтарин дар куҷост мемонам ё ин ки суҳбат дар бораи пособия менависам. вале истедия номаш ягон хел дигар хел мемонам. духтаро блогеро бо гуфта расонам ба хотиртон гуфта расонам ки то моҳи май налоготонро пур кунедтон. фаромӯш накарда бошедон бо то охири то моҳи мая ё то охири апрел мехеда. Милаша и духтаро ман кӯдаки якума ба таваллуд кардан ба пеш аз ман як занак даҳумаша таваллуд мекард дар лифт таваллуд кард. Баъди вай ман бо ҳампалата шудем. Кӯдаки охиронаш 1,5 сола буд. бо баъди 1,5 сола бо таваллуд кард. и худоҷон астағфирулло пишак будем диям кас. мама блог таваллудхонаи 4 беҳтарин 4 барои нав ҳомилаҳо. номи эфирам хеле сурат мемонам налоги чӣ охир русиямҷо ҳоли шумо налоги вай куд налоги ман блогери апаи чаҳлоя бинед налоги вай буромад ку бояд ки налог пур кунед. охи неким духтаро одамое ки монетизатсия гирон шудагӣ не налог барои оно дар кор не ҳоли ба фикрам ку бо худаш 38 сола астағфируллоҳ 10 бача сола чипам хеле мекунам не барои чӣ хай худо додааст хай худо ба шукр додааст ёнеким 10 кӯдак ман аз 4 хай худо ба шукри ҳамин дутаи ман аз 4 кӯдак метарсам ино 10 кӯдак хай худо ба шукр умри фарзандои дароз кунад худо худаш нигаҳ бомошад. Милаша духтаро ҷанг карданша дигар қабул кунам та бо 11-умаш ба набиёрӣ гуфтанд ростя валиҷон дар Новосибирск родом бисёр ку 4 куҷон бошад. валиҷон шумоям дар Новосибирске значит и мамаҷон ман то хондам ки удалит карде ку гатовим дома конференсия дар бораи документатсия ном монед эфира ҳам насиб боша. Наргиза кия охи я занак мана пеш аз Милаша таваллуд кардем охи 10 бачаша таваллуд кардааст. нахо ки ту 10 та бача таваллуд кунӣ хай худо ба шукру неким думо одам ку хай вай солои пеш хай дигар буд яке ҳозиро ба ҳамун пишаки хе таваллуд кунад хай. мама блог мада дахл надора налог барои ки монетизатсия гирондагӣ не манам монетизатсиям гирондагӣ не гуфтанд ку апа дар Новосибирск значит 4 кас Новосибирска шудем духтаро сабр ё Аллоҳ шуям Новосибирска будем валиҷон и вай мана гатовим дома сабрил модаро доми ду наздик будай ду остановка ду остановка тез мераседагани ба ҳазур боше. Наргиза гатовим дома Адриана Лежина адресаш ба фикрам соли 2018 таваллуд кардам. мана сабри оло адресша навишта гиред яке дар кор мешатонам. Русием ҳам мерам узи запис дорам Русиемҷон тинҷӣ майлаш барори кор узи барори узи шумо ба не гуфтаан уже ҳаст чӣ гатовим дома валиҷон шумо дар Новосибирск
Милаша, ман як худам танҳо, шумо охир дар як гӯша. Оли уҷои уқа тоҷико рафтагӣ нестанд я барои ми. Мама, дар вақти ман ҳамаи ҷо карантин буд. Чӣ хело он вақт сахт карантин буд. Вақте ки ҳамсояи мо таваллуд кардан, кани васток шумо ҳамиҷа ё не? Ҳамсояи мо таваллуд кардан, кӯдакашонро гирифтан, худашонро хона ҷавоб дод занака. Занак намедонам як ҳафта, 2 ҳафта бе кӯдакаш дар хона истод ва ниничаи майда дар родом. Гатовим сабр, давида мери таваллудкунии родом наздик. Шӯхӣ мекунам, многодетная. Ва 10 чиқа бисёр аз ман шукр, ки 5 духтарай сарма вайрон мекунанд. Ман 4 духтар дошта будум ва баъди 8 сол ҳомила шудум. Мана гуфтанд бача. Панҷумша кардум, ки бо духтар шуд. Я 5 хоҳари ба ҷон баробар дорам. Гуфтам нуку шумо баъд духтарои шумо баъд чӣ доштаст? Нааст, духтар нааст. Духтарам худо ба шукр. Пиёда мерам, апай гатовид. Охи пиёда мерасед 2 остановка бошад. Вали ҷон, сабр дур одом ба наздики. Наздик будиян ку? Рамшод, духтурои инҷа хушрӯй нигоҳ мекунанд. Не, худо ба шукр ин Тоҷикистонам хушрӯй нигоҳ мекунанд. Ростигам хушрӯй нигоҳ кардаги буданд. Чӯба кӯдакша надодан апа? Кӯдакша ҳамун вақти вай буд, вақти чӣ буд? Вақти карантин буд. И ростига васток шумо ҳамиҷа ё не васток ҷон ману мешунавед? Ози аммо модар биён кани? Ҳамҷо мумкин бошанд, мумкин гӯш карда кор карда истода бошанд. Васток ҷон барои чӣ бачаи шумои надоданд? Нестанд значит. Хоб ҳобан чӣ? Намедонам, гуфта буданд, мани роза ози мебуданд, он каса медонистам. Милаша шумо намедонед? Ростига ман ба хотирам намеистад ин гап. Мама, ман розӣ нагулам надодум бача. Ман розӣ набудам, надодум бача. Аз шумоям гирифтанӣ буданд ага не? Милаша, многодетная, шумо хушбахттарин модарен. Готовим дома. Рамшод, шумо ҳам дар Новосибирск? Апаи мама созен хубе не? Рамшод дар Новосибирск нестанд? Шер аю. Ки аз шаҳри ваҳдат даст бардоретон духтаро. Сабри Аллоҳо. Валиҷон, Рамшод, не готовим. Ман дар Мордовия. Мама, Рамшод, валейкум салом. Созен хубен апаҷон? Готовим. Валиҷон, железнодорожный район. Шумо чӣ? Рамшод, шукри худо назд. Мама, бачатон созай? Готовим. Админка, ключ наметиҳем? Готовим ҷон, ман пагоҳ худо хоҳад ключ метиҳам тона. Имрӯз ҳози бачаи ман мактаба, ба худо ключ дода наметонам. Агар эхе плейлист монику ключ дода намешавад духтаро. Барои ҳамин агар телефони бачам дар пешам бошад, ман дода метонам. Барои пагоҳ худо хоҳад ҳама каналдоро астағфирулло. Ҳама каналдоро ба ключ метиҳам. Милаша, ҳампалатаи морам надоранд, бачаша надоданд барои ки даромаданӣ намонда. То ҳамивая ё пеш таваллуд шуд камтар, ми намедонам. То 1 ҳафта 2 ҳафта ки кӯдакша надодан ҳавая. Рамшод, ман таваллуд кардам, 3 рӯз хоб рафтам, баъд ҷавоб доданд. Не, ина худша ҷавоб доданд баъд аз 3 рӯз. Бо кӯдакша 1 ҳафта 2 ҳафтаи дигар доштанд. Кӯдаки майдае надоданша. Очашам намонданд ки бинанд ба фикрам. Даша флюорография худа шушу овард, баъди 2 рӯз баъд бачаша доданд. Ба худо назд ку. Идрис Канҷаев, салом. Ман духтаро бисёртар дӯст медорам, чем писар. Валейкум салом. Хуш омадед, Идрис хоҳарҷон. Шумо занакед охоям?
барои ман ҳар душ фарзанд, ҳам духтар, ҳам писар фарзанд. Шукрона Худо кадо мекшитият ҳар душ фарзанд. Шер Аюб, ман кесерва 8 рӯзда ҷавоб додам. Кесерва қайинди? Рамшуд самбусаҳо супер раҳмат хоҷа. Ин самбусо тез омадааст. Ин видеоҳо ин қадар тез гашт. Кам барои ҳамин. Идрис, ман як духтар, Идрис 3 писар дорам, як духтар дорам. Бачакутунам наз духтаратунам назаку. Қаҳри бачаҳотон набиёдам ҷаба. Шер Аюб, ман як духтар дорам, 2 писар. Мошалло, умри фарзандотуна ҳартуна дароз кунад, умри ҳама фарзандои дароз кунад. Гатовим домад. Чида ҳақ надоранд гирифтан, ба манам таваллуд кардан, ба документ надоштам, ҳичи нагуфтанд. 5 рӯз хоб рафтам, рӯзи ҷавоб додан, кассада 22 000 рубл супоридем, ҷавоб додан. Документ надошта бошӣ, 22 000 месупорӣ, лекин ман намедонам чӣ проблема дошт, ки хай ҷавоб надодан. Ҳамин бачае надодан дасташ ба чанд, 1 ҳафта 2 ҳафта намедонам барои чӣ, лекин худшо ҷавоб додан. Хона бегӯдаг омад занак. Ҳичи нафаҳмидам барои чӣ. Лекин гуфта буду, ман камтар фаромӯшхотир. Гатовим. Ман 2 духтарча дорам. Наз. Умрушон дароз шавад. Мама, ай худо, 2 духтар, 2 писар мехоҳам, тамом. Бобои Путин талхакаф нашавад. Не хурсанд мешавам бобои Путин. Агар ихеле гӯед, вай нас. Валиҷон хоҷаи 22 000, бале агар ки вай набошед ку, чи документ надошта бошед, ҳамин хел пул месупоре 22 000. Ман зан ҳастам. Фаҳмидам ки ҷон Идрис хоҳарҷон, хуш омадед як бор дигар. Духтаро хай лайка, агар хоҳишотон бошад занед. Ихтиёротон хай. Сабрёла Валиҷон, шумо чанд қа супоридед? Дар палатаи ман як зан документ надошт, 10 000 супорид. Ба фикрам ису ҳаматарафа 22 000 мешавад, я? Барои ки як хешои монам ҳамхели 20 ё 21, 22 ҳамхели гуфтанд. Валиҷон, сабр ҳечи не. Барои чӣ Валиҷон? Ё ки оли фарзанд надоре, ё духтари хона боша, ё ки бомди як мардак байномба набошад, ки гапҳои таваллудкунӣ фақат сису. Милаша бели доми Алтай. Тарафҳои шумо, Милашаҷон. Барфҳои бинану. Ба хотиртон ҳаст, 2 каса рафта нони калон молида будем, пухта будем ку 3 кило орд кати буд, 2 кило орд кати, як нона. Мама не обши 10 супорид, ҳардумон як ҷавоб шудем. Намедонам рости гап. Сабри Аллоҳ гражданин Валиҷон Идрис аз шаҳри Қазоқистон. Ман аз Қазоқистонам омадам. Дидед, тоҷико даже дар Қазоқистонам ҳастанд. Рамшод Роза камнамо. Роза имрӯз гаштак ису вай магазино. Валиҷон паспорт дорай апа. Сабр роз. Зур. Зур у кас гашти. Милаша даёда ҳа зимистони қаҳратон ба дастум ях карда буд ку. Як обшам накардем дия ҳамуҷа ба. Ҳамихе шуд. Ба нас ки ҷон, мамаҷон. Мама влог кани бинам, ё ки заряди телефонам кам он чи? Не ҳамаш 100 ку. Интернети худатон вай шуд.
сабри Алло, дар ҳамин ҷа як занак нав таваллуд кард. 9300 споридам, гуфт бед документ. ҳамин ҳар ҷоба ҳар кас пешониш дия бахту намедонам. ман рости гап дар инҷа таваллудам накардам, духтурои инҷа роддомшам надидам. тобим дома сабр. ҳар роддом мумкин ҳар нарх дошта бошад. Ин аҷоиб дастан бо роддомома ҳар нарх доштаанд. Назха ихтиёрошон ҳар як кас нарху навои худаш медонистагӣ мемондастия. 36 сол мешавад шумо дар Қазоқистон? Назбахту. Ягон бор Тоҷикистонам омада рафтае ё ки ҳамин 6 сол якбора ҳамҷо истодагӣ? ман гуфтоста будам ки ҳам хеле пурсидоста будам ки милашаҷон бачаҷонтон канӣ ки илоҳе бо илоҳе бо илоҳе илоҳе намонем дар нимароҳе. Омин омин. Касанҷон раҳмат. сари ман то рафт. сабрилоҳо апаи гатовим. ҳар духтур ҳар хел. Ин аҷоибам. ای خدا جونه من همه گریپ شدستم ممکن دیا. ای سرم درد کرد. دخترها خب کرده دیگه. برام خیلی افتوبه که ناز عجایی بود وقتا. اون که خوشش باشد برو برو. من نگوه یکون کسی دیگر فایده میبیند. کنی یایی که نمایان نیست یا که یکون کسی یکون چیز ننوشته است. نه تماشا بین همه خیلی مایلش. سیما یکون چی گپ زنم اکن. من در قزاقستان تولد کردم و پیشه سوم نگرفتم. قزاقستان هم همه خیلی نقص کو. شما دکومنتاتون و امو خیلی دکومنتی امو قزاقستان کردگی یا چی خیلی؟ صبری اولو من خوشم نمیتا بیرون بروم. وای صبر جون گفتم که منم انمی خیلی. شما بنکیم باید بروی. من وقتی که کودکم چی مایده بودن مجبور میبرومدم. واسه شما باید برای چی شده بروید هوای تازه شما به درکار. من کودکم مایده بودن یک بلو کرده برومده همی 50 مینوت بازور همی 1 ساعت میستادم میونیدم. طاقت ندارم بیرون باید خیلی میتونم خیلی ناز نمیبینم بیرونه. خیلی دخترها اکنون چیکار کنیم؟ افیر تموم کنیم با یکون کسی که افیر سر کنم. هوای خوشروی صبری الله برید بیرون هوای تازه کشیدیقه. راستگم کارون بسیار من وقتم هم ندارم بیرون روی باید. هیچ نه فلوگ کنم پرتون.
хай духтарон, раҳмати калон барои дастгириятон, раҳмат ки бо мо ҳастед, раҳмат барои комментотон. Кани милаша ман ҳозир аз берун омадам, кади кӯдако калонику мефаҳмад медарод гашт ин майдакӣ бошад намерам гуфта пеши дар омада гирья кард куни монда шуд хобаш бурд. Ҳа омаде бо ман фикр кардам шумо омаде ин ки бибешон бо рафтан саби алло чида ҳама хаб кард намедонам шермо оилавӣ гражданин нағз гу гражданин боше идрис ман дар Қазоқистон таваллуд кардам вообще сум нагирифтан наоборот сум додан барои кӯдакам нағз ку чанд сум додан макияж ассалому алайкум созен ҳамакаса ва алайкум салом мо нағз раҳмат шумо чӣ хел и саҳар видео партофте дидам ки лабтон рангаш дигар шудааст гуфтам ҳамон кас бошам ин лаб суб сурх буд имрӯз гунаҳ шудааст не бешон мазешон нашуд гуфтам набед мехона худоё макияж шукр нағз раҳмат апаҷон ҳо ҳамоюм лаботонро бо дигар кардед ку ҳа рангашро дигар кардем ку ин сарбо валиҷон сабр мо оилавӣ гражданин аз даруни оиламон як ман бе гражданин дар Россия ди якоха шаврам наям роли гражданин нестан кати фарзандону макияж лабои ман дигар ҳар рӯз ҳар свет меша не нағз ҳамон лаб бошад шуд донем ки шумо а ё ки лабоям дигар хел мешавад як рӯз чашму қошу бинию сабри алло ҳам фаҳмо валиҷон шумо дар кадом тарафи Новосибирск макияжҳо лабу косметикаро диден донем ки маём ҳам майлаш тамом макияж и ва и барои чӣ бо ин сар пайдо карда ё ҳамхе и буд духтар ман дигар ранги гал задам сарам гарам шуд гуфтам ки апа дар рӯшнои вокзал охи хай валиҷон ман ака фаҳмеда гуфтам ки сарам дард кардааст бахшиш ҳавлӣ ба шумо валиҷон вай дидед таспам доштам ман грипп шудам значит ҳавлиба не ин молодая мама ҳавлиба биё як рӯз галагӣ шуда хонаи вайро молодая мама пеши бузғолаҳошон идрис хай дар паноҳи Аллоҳ бошед раҳмат хоҳарҷон майла шумо ҳам нағз монед дар паноҳи худо бошед закия гатовед салом созен ва алайкум салом мо нағз раҳмат закияҷон шумо чӣ хел саломатиётон чӣ хел хуш омадед валиҷон рост як ҷамъ шуда равем и дег ба нон пухтастин ҳа закияҷон дег ба нон пухтем бо ина бина афта ин серавған барои меома хеле омад ман ҳамин нон мо нағз мебинем аҳли оила нони беҳад калон пухтам ба ҳам хеле шуд камтар охи майдатар намекунӣ ки ва ин валиҷон ёд гирифтеш меман
навишта кор карда. бо хона ба дег ба мепазем. Лимона. ҳашт нафар хуш омадед. Раҳмат барои дастгирӣ духтаро, раҳмат барои лайку, барои суханҳои нағзу барои ҳамдигарфаҳмию барои эфири ин қадар хушрӯй ин барфҳои бинам. Ва худо хайре ки ин барфҳо об шуде. Майлаш духтарои азизу гиромиқадр, Закияҷон раҳмат барои омаданатон. Видеои эфири қатъ кунем. Ба худо сарам сахт дар кар назмонетон. Раҳмати калон барои дастгирӣ. Худо ёротон бошад. Рӯзаи намозтон ба даргоҳаш қабул гардад. Сабри Алло. Соат 3 гузаштае. Ман хезем тез кора мекунам. Охир манам анами соат аз 3 гузаштааст. Дидам талхакаф шудам. Занако гуфти гап задем. Вақти чӣ хел гузашт нафаҳмидем. Нағз ба худо амихе. Кори нағз кардем, иқа гап задем, вақт гузашт рафт. Хайр духтаро, дар паноҳи худо бошед. Худо ёру мададгоратон бошад. Раҳматои калон. Коро меам кунем. Майлаш хайр дар паноҳи Аллоҳ бошед ҳама каса. Майлаш хойрҷон. Завер